ассалому алайкум, ако Искандар. Умедворам ки тансиҳату хуб ҳастед. Ако Искандар, мо ин чормағзи чандлерие ки аз шумо гирифта як дона хона ба шинонда будем. ин мана чормағзошай пастоша кӯдако чиндагӣ ҳастанд, яъне болотарош мана фикр кунам ин ҳамаш маълума дурношкати мана ин ҳамхел меандохтааст. ако Искандар дута сета мана хел мана ҳамаш ҷуфт меандохтааст. хуб ака, мана барои мисол инаш дар поён мондааст. мана як навда баргош рехтагӣ мана дар як навда мана инаш бас дар як навда мана хел сета андохтааст. мебинед сета дудонагӣ яъне. хоб пӯсташ тунук ака, ин мебинед пӯсташ тунук, мана пӯсти мо карк мегӯем мардуми регар. ман намедонам дигар ҷо чӣ мегӯям, карк бисёр мебинед тунукак мана ҳоли қоқ нашудааст, лекин тунукак мана мечинам ман ана ако Искандар. ина ман хеле тоза кунам нишон диҳам. чормағз калон ин мана се чордонаш ки дасти одам пур мешавад. бисмиллоҳ. мана ако Искандар ҳолиам хушрӯ қоқ шудагӣ нест, мебинед цвет мешавад. мана гарчанде ки сахт шикастам, мебинед ҷиқид инҷая, лекин ҳамин хел ҷудо мешавад. мана ин дурунакша мегирам, вақте ки қоқ шуд ҳамин дурунак тез мебаромадааст. ин таҷрибаи ман ака Искандар аз порсола яъне. мана ин инаша шикастем, камтарина шикаст бо ина шикастааст. хоб инаша ҷиқидам хеле шикаст, тит карда шикастам. инаша ака Искандар барои дидан мана ака Искандар дар дуруношам манам хел ана ин як донае ки чӣ ҳаст, ана меҷиқам хеле сахт меҷиқам, барое ки сахттар меҷиқам мешикан, лекин ин қа медорад, ин ҷудо намешавад ака. вақте ки бисёр хубеш даст чӣ ки инаша ман хеле шикаста гирифтам ака. мана чормағз дига чиям ака Искандар. ин думчае ки аз дарунаш мебинед, инаш тарки ҳаст, ҷудо намешавад. ҳамин агар қоқ шуда гӯшаст мена шиканам ман баъд ҷудо мешавад. ана фикр кунам баъд ин мо чапа кашидем, баъд иси мегирифтем, барои ҳамин ҷудо нашудааст. ана ҳамин ниҳоле ки аз шуд гирифтам. ин як донаи дигар ман мечинам. инам тар. вақте тар бошад сафед ака, вақте камтарак қоқ мешавад, мебинед цвет мешавад. ман нафурӯхтам, бозор набаровардам ки гӯм ки бозор ба харидаш чӣ хел шикаста гирифтам ака. инҷа хел мекардам бояд. инака чормағзое ки аз шумо харидорӣ карда будем.